навиди бомдодист аз радио зуди тақдими шумо бинандагони азиз, умедворам сиҳату саломатед. имрӯз 5 май ва соат ба вақти Прага 7 субҳ. ман дар чанд дақиқаи дигар барои шумо хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро мерасонам. вазорати тандурустии Тоҷикистон эълон кард, ки теъдоди гирифторони бемории COVID-19 дар кишвар якбора зиёд шуда ба 230 нафар расид. дар шабонарӯзи гузашта табибони 102 мавриди нави сирояти бемориро сабт карданд ва як нафари дигар ҳам бар асари беморӣ ҳалок шудааст. шумори қурбониён дар маҷмӯъ ба 3 нафар расид. хабаргузории давлатии Хова рӯзи 4 май аз қавли мақомоти вазорати тандурустӣ навишт, то соати 16:30 рӯзи гузашта дар мамлакат 230 ҳолати сирояти коронавируси нави COVID-19 ба шаҳрвандон ба қайд гирифта шуд. вазорат бори аввал хабар дод, ки теъдоди аз ҳама бештари гирифторон дар шаҳри Душанбе ва сипас дар вилояти Суғд сабт шуданд. дар пойтахти Тоҷикистон вирус ба 110 нафар сироят кардааст. дар вилояти Суғд 70 нафар гирифтор буданд. дар иттилоияи расмии вазорати тандурустӣ гуфта мешавад, беморӣ ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳам расидааст ва дар он ҷо 7 нафар гирифтори COVID-19 шуданд. дар шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ, ки ноҳияҳои Ҳисору Ваҳдату Рӯдакӣ ва чанде дигар аз ноҳияҳои кишварро дар бар мегирад, 21 мавриди сирояти бемориро сабт карданд. дар Хатлон, сераҳолитарин вилояти Тоҷикистон, COVID-19 гиребони 21 нафарро гирифтааст. вазорати тандурустӣ ҳамчунин гуфтааст, ки дар як шабонарӯзи гузашта 246 нафар пас аз ташхису муоина дар ҳолати қаноатбахш аз муассисаҳои табобатӣ ҷавоб дода шуданд. айни замон гурӯҳе аз мутахассисони Созмони ҷаҳонии тандурустӣ ба арзёбии вазъи сирояти беморӣ ва тавоноии шифохонаҳо омодагии кишвар барои муолиҷаву кӯмак ба беморон машғул аст. бо назардошти гузоришҳои зиёд дар бораи бемории илтиёби шуш, корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ва мутахассисон мегӯянд, оморе ки мақомот эълон карданд баёнгари миқёси воқеии сирояти коронавируси нав нест. дар ин байн Собирҷон Собиров, сардухтури бемористони вилоятии Суғд, аз мақомаш сабукдӯш карда шудааст. як манбаъ дар бемористон гуфт, ин кор рӯзи шанбеи 2 май сурат гирифт. ҳоло ба ҷои ӯ Баҳодур Муминовро таъин карданд. Муминов то ин дам сардухтури бемористони касалиҳои сироятӣ дар Хуҷанд буд. Собирҷон Собиров рӯзи 4 май дар суҳбат бо хабарнигори Азия Плюс гуфтааст, бо хоҳиши худ ариза навишту аз кор рафт. барои хидмат ба мардум дар ҳама ҷо ва дар ҳар замон омода ҳастам, гуфтааст ӯ, вале ҷузъиёте аз вазифа рафтанашро ошкор накардааст. як ҳамсӯҳбати радиозудӣ ба далели фош нашудани номаш сабаби сабукдӯш шудани Собирҷон Собировро гуфт. вай 4 май барои радиозудӣ гуфт, ки мақомот ба Собиров дастур доданд, ки пеш аз боздиди эҳтимолии намояндагони Созмони ҷаҳонии тандурустӣ аз ин бемористон маризонро ба хонаҳояшон ҷавоб диҳад, вале ӯ рад кардааст. Собиров гуфтааст, наметавонад ба ҳайси табиб беморонро ҷавоб бидиҳад. агар хоҳанд, вазифаашро бигиранд. ночор аризаи аз кор рафтанашро навиштааст. мақомот бо инро ӯро аз вазифа гирифтаанд, нақл кард манбаъ. мақомоти тандурустӣ то ба ҳол сабаби сабукдӯш шудани сардухтури бемористони вилоятии Суғдро тавзеҳ надоданд. ин дар ҳолест, ки яке аз мусоҳибони дигари радиозудӣ гуфт, бархе аз беморонро аз шифохонаи вилоятӣ бо таби баланд ба хонаҳояшон ҷавоб доданд. бо мошини ёрии таъҷилӣ омада хабар мегиранду мераванд, мегӯяд вай. бемористони вилоятии Суғд воқеъ дар шаҳри Хуҷанд охири моҳи апрел ба шифогоҳи махсуси беморони пневмония табдил шуд. мақомот мегӯянд, ҳоло дар кишвар беш аз 3000 нафар зери назорати табибон ҳастанд, вале маълум нест чӣ қадари онҳо дар бемористони вилоятии Суғд бистарӣ мебошанд. дар ҳамин ҳол Миралӣ Раҷабзода, сардори раёсати тандурустии вилояти Хатонро бо шубҳаи ба гуфтаи манобеъ бемории илтиёби шуш бистарӣ карданд. афроди наздик ба ӯ мегӯянд, Раҷабзода рӯзҳои ахир таби баланд дорад. айни замон хабар дода мешавад, ки ронандаи ӯ зери карантин аст. мақомот расман дар ин бора шарҳе надоданд. ба иттилои расмӣ дар вилояти Хатлон беш аз 400 нафар бо нишонаҳои илтиёби шуш бистарӣ карда шуданд. дар миёни онҳо ду хабарнигор низ ҳастанд, ки мегӯянд шароити табобату нигоҳдориашон чандон хуб нест. хабаргузории Азия Плюс шоми 4 май навишт, то ин дам дар вилоят 19 кас аз пневмония ҷон бохтанд. масъалаи илтиёби шуш дар Тоҷикистон баъд аз он доғ шуд, ки мақомот ба набудани бемории COVID-19 дар кишвар пофишорӣ доштанд, вале охири моҳи март баъд аз фавти як сокини ноҳияи Ҷабор Расулов аз пневмония аъзои оилаашро ба карантин гирифтанд. ҳамчунин мақомот талош карданд, ки ҷасади
ҳафтидагон аз бемории илтиёби шушро ба наздиконашон надода шитоб курона ва зери чораҳои сахт дафн намоянд. муовини шаҳрдори бишкек Татьяна Кузнецова 4 май дар нишасти хабарӣ гуфт эҳтимол аст аз 11 май вуруд ба пойтахти Қирғизистон танҳо дар асоси натиҷаи озмоиши коронавирус иҷозат дода шавад. Ба гуфтаи ӯ ҳамчунин масъалаи пурзур кардани карантин ва ташкили постҳо дар минтақаҳои аҳолинишин баррасӣ мешавад ки дар он ҷойҳо мубталошавӣ ба коронавирус ошкор шудааст. Дар Қирғизистон санҷиши пулакии коронавирус дар беморхонаҳои хусусӣ оғоз гардидааст. Як озмоиш 2000 сом ҳудуди $25 арзиш дорад. Дар Бишкек то 4 май 231 ҳолати мубталошавӣ ба коронавирус ба қайд гирифта шудааст ки 70 нафари онҳо кормандони тиб ва 24 кас маъмурони ҳифзи ҳуқуқанд. шумори умумии мубталоён дар Қирғизистон ба 830 расида 575 кас шифо ёфтаву 10 нафар ҷон бохтанд. собиқ муовини дастгоҳи президенти Қазоқистон Мавлон Ашимбоев ба ҷои Дариға Назарбоева духтари собиқ президенти Қазоқистон Нурзултон Назарбоев раиси сенати ин кишвар таъин гардид. ин амал ҳамчун муборизаи эҳтимолӣ барои қудрат арзёбӣ шудааст. 4 май сухангӯи президенти Қазоқистон гуфт сенат Ашимбоевро ки аз тарафи президенти кишвар Қосимҷомарт Тоқаев пешбарӣ шуда буд ба мақоми раиси маҷлиси болоӣ таъин кард. бар пояи қонунҳои Қазоқистон раиси сенат шахси дуюм дар кишвар буда агар президент истеъфо дод ва ё ба иҷрои вазифаҳояш қодир набуд раҳбарии кишварро ба зимма мегирад. дар чанд соат пеш аз овоздиҳӣ Тоқаев Ашимбоевро узви сенат таъин намуд. 2 рӯзи пеш аз он Тоқаев Дариға Назарбоеваро аз мақоми раиси сенат барканор карда буд. Назарбоева 20 марти соли гузашта як рӯз пас аз истеъфои падараш раиси сенат таъин шуд. Назарбоеви 79-сола ки тахминан 30 сол Қазоқистонро раҳбарӣ кардааст ҳанӯз ҳам аз таҳризони муҳими сиёсати ин кишвар ба ҳисоб меравад. беш аз 60 шаҳрванди Тоҷикистонро ки дар миёни онҳо донишҷӯёни барномаҳои Флекс ва Фулбрайт низ ҳастанд дар як парвози чартерӣ ё ғайри нақшавӣ аз Амрико ба Душанбе фиристоданд. манобеъ мегӯянд ҳавопаймо рӯзи 3 май аз фурудгоҳи байналмилалии Даллас ҳаракат кард. ба қавли мусоҳибони мо ҳавопаймо бо ташаббус ва дастгирии Вазорати корҳои хориҷии Амрико ва кӯшишҳои сафорати Тоҷикистон ташкил шуд. аз мусофирон ҳаққи парвоз гирифта намешавад, вале ба иттилои манобеъ намояндагони сафорат аз мусофирон хостанд ки ҳангоми расидан ба Тоҷикистон ба ҳадди тавонашон ба суръатҳисоби давлатӣ барои муқобила бо COVID-19 ва беморон маблағ гузаронанд. то ҳол худи мусофирон дар ин бора ибрози назар накарданд. пеш аз анҷоми парвоз сафорати Тоҷикистон дар Амрико тавассути шабакаҳо тоҷиконеро ки ба сабаби коронавирус дар он кишвар дармонда буданд дар бораи парвози чартерӣ ба Душанбе огоҳ кардааст. ин парвоз дар ҳоле анҷом мегирад ки парвози ҳавопаймоҳо ба Тоҷикистон аз нимаи дуввуми моҳи март ин ҷониб қатъ шудааст ва бинандагони азиз бояд бигӯям ки феълан ташкили парвоз ба самти Русия ва баръакс аз Русия ба Тоҷикистон дар назар нест. агар чунин парвоз ташкил шавад мо шуморо ҳатман огоҳ мекунем. вазорати маориф ва илми Тоҷикистон гуфт донишҷӯёнеро ки то ин дам пули шартномаи таҳсилро пурра пардохт накарданд аз донишгоҳ намеронад. эҳсони хушбахт сухангӯи вазорат рӯзи 4 май гуфт ин имтиёз ба донишҷӯён то замони хуб шудани вазъ дар кишвар ва бартараф шудани коронавирус дода мешавад. ба қавли ӯ вазири маориф дар ин бора ба раҳбарони мактабҳои олии кишвар низ дастур додааст. вазири маориф ва илми Тоҷикистон Муҳаммад Юсуф Имомзода гуфтааст имрӯз насупоридани маблағи шартномаи таҳсили донишҷӯ набояд задирои ҷанбаҳси сессияи тобистона гардад. бояд имкон бидиҳем ки донишҷӯ дар вақти дигар бо хуб шудани вазъ дар кишвар ва пайдо шудани имконоти молиявӣ маблағи шартномаи таҳсилро пардохт намоянд. инчунин вазорат гуфтааст донишҷӯёне ки бо сабабҳои узрнок дар имтиҳонҳои хатм иштирок карда наметавонанд имтиҳонашон ба даври дигар яъне семестри тирамоҳӣ гузаронида мешавад. дар робита ба хонандагони мактабҳои миёна бошад то 10 май таътил доданд. шумо дирӯз дар ин бора зиёд суол додед ки оё баъд аз эълони мавҷудияти коронавирус дар Тоҷикистон замони таътили хонандагон дароз карда хоҳад шуд ё не? сухангӯи вазорати маориф мегӯяд ин масъала дар ҳоли баррасӣ аст ва агар тасмим мешуд расман эълон мекунанд.
در حالی که طلب مشتریان از تعطیل و یا بازداشت موقتی پرداخت قرضهای بانکی زیاد شده می‌آید، برخی تشکیلات قرضی میگویند چنین امکان را ندارند. اخیراً بانک ملی تاجیکستان اعلان نمود به بعضی قرضدارانی که وضع مالیوی مشکل دارند امتیازها پیش بینی می شود. یک نماینده بانک اسخط به رادیو آزادی گفت سبوکی‌ها از تمدید مهلت پرداخت قرضها عبارت بوده، تعطیل بازپسگردانی مبلغ‌های قرضی در نظر نیست. او افزود کمیسیای مخصوص می‌سنجد که کدام مشتری از شرایط فعلی پنجشنبه کرونا ویروس واقعا هم ضرر دیده است یا امکان پرداخت قرض را ندارد. مثلا یک ساله قرض رو گرفته باشد، امکان داده می شود که همین قرض رو در 2 سال پرداخت نماید. بعضی تاجرانی هستند که قرض گرفتند به خارجه رفتند اما با دلیل پنجشنبه صورت کرونا ویروس حالا آمدن نمی توانند یا صاحب کاری که در کشور حالا از تجارتش در این شرایط فایده گرفتن نمی تواند یا مغازه‌اش محکم است یا دیگر نفری که قرض گرفته است و این وضعیت به او تاثیر گذاشته است و سری وقت مبلغ رو برگردانده نمی تواند، به چنین نفران مهلت علاوگی داده می شود. همصحبتمان تاکید نمود درخواست بعضی مشتریان که این شب روز می خواهند در پرداخت قرضهای بانکی مثل برخی کشورها تعطیل اعلان شود امکان ناپذیر است، زیرا وضع مالی بانک‌های کشور از بانک‌های دولت‌های دیگر فرق می‌کند. پس از خروج کرونا ویروس و جاری شدن رژه کرانتین در روسیه، قسمی از مهاجران بیکار ماندند و درآمدشان را از دست دادند و با توجه به چنین وضع تقاضای تعطیل در پرداخت قرضهای بانکیشان را دارند. در کشور نیز چنین نفران کم نیستند و باید گفت که همسایه کشورهای تاجیکستان، ازبکستان و قرقیزستان و همچنین آذربایجان و ارمنستان تعطیل‌های قرضی اعلان کرده مهلت پرداخت یک زمره قرضها را دراز نمودند. اما طوری می‌بینیم تاجیکستان تا هنوز در مورد بازداشتن پرداخت قرضها و یا یگان امتیازهای دیگر در این زمینه به شهروندان اقدام نکرده است. و بینندگان عزیز، قبل از آن که به قرب اسعار خارجی رو بیارم یک اعلان رو برای شما میگویم، یعنی بازم این رقم وایبر، واتساپ و تلگرام آزادی ویدیو است. اگر میخواهید برای ما نواره بفرستید پس لطفاً با رقم 420 724 056 681 با ما تماس بگیرید. و قرب اسعار خارجی برای امروز از طرف بانک ملی این گونه تعیین شده است: $1 10 سومانی و 24 درم است، 1 یورو باشد 11 سومانی و 20 درم ارزش دارد. امروز قرب 1000 روبل روسی 135 سومانی و 40 درم را تشکیل می‌دهد که نسبت دیروز 20 درم بیشتر می‌باشد. این خبرهای تازه بود که من برای شما گفتم. بینندگان عزیز، خبرهای بیشتر از این رو بعد از 3 ساعت دیگر من تقدیم شما خواهم کرد، بازم در همینجا در آزادی ویدیو. تا آن دم صحت و سلامت باشید و روزتان بخیر.